диққат! Фурсати деринтизор фаро расид. бори нахуст дар шаҳри Москав, дар тарафхонаи шоми Тоҷикистон, шоми 25 май, шоу консерт бо иштироки ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, Хайриддини Бозор, бо сурудҳои тоҷикӣ, ӯзбекӣ, русӣ ва бо рақосаҳои хушхиром таби мову шуморо болида мегардонанд. рақамҳои телефон дар рӯи экранҳои шумо. занг бизан ва ҷои худро банд намо.